дуруд дӯстони азиз, имрӯз барои шумо хӯриш аз будинҷон тайёр мекунем ва дар рафти протсесси пухтани он бо мо бошед. дӯстони азиз, барои салати хуруши бодинҷон барои мо 2 дона бодинҷон, 1 дона болгарӣ, чеснок, сирпиёз, сирпиёз, 3 бурида, 3 дона помидор, соевой соус, агар надошта бошед боке нест, намак лозим аст. Сар кардем. мо боқлаҷонро ба шакли наргасӣ реза мекунем ва ба он намак илова карда мегузорем як тараф, то ки камтар намак мерезем ва як тараф мемонем ки абшураи он ҷудо шавад, яъне талхии он ва равғанро кам ҷабад. тамошобинони азиз, инак мо боқлаҷонро обашро ҷабида гирифта дар равған бирён мекунем, яъне барои салат. дар рӯғани аловаш баланд. намак дигар намеандозем. дӯстони азиз, мо сирпиёз, чеснокро майда кардем. ин болгарӣ мебошад, яъне қаламфули булғориро майда кардем, помидорро майда кардем. ҳама инро ба боқлаҷони бирён кардаамон меандозем. нигоҳ кунед, ҳамаашро меандозем ва омехта мекунем. ҳозир агар ки хоҳед барои таби худатон шумо метавонед ки аз соевой соус мегӯянд истифода баред ва метавонед ки соевой соус низ андозед. тавре мебинед, салати мо тайёр шуд. дӯстони азиз, бисёр ҳам осон, дастрас, он чӣ ки дар яхдони шумо аст, аз он истифода бурда метавонед. бо мо бошед. ҳамеша дар хонаатон фараҳмандӣ ҳукмрон бошад. худованд нигаҳбонатон.